корхонаи хоҷагии манзилию коммуналӣ ба шуморидани зиёни сокинон аз сардиҳои шадиди моҳи январ шурӯъ кардааст. раҳбарияти ин ниҳод гуфт, қабл аз шурӯъи сардиҳо ба идораҳои зертобеи худ дар минтақаҳо дастур дода буданд, то омода бошанд. новобаста аз ин баъзе камбудиҳо шуданд, албатта дар вақти моҳҳои сардӣ мо сари вақт ин камбудиҳоро бартараф кардем. аз ҷониби асосан дар соҳаи обу канализатсия буд, баъзе қубурҳое ки буданд, асосан ин қубурҳо дар дохили биноҳои истиқоматии баландошонае ки дар он ҷо шаҳрвандон истиқомат мекунанд. ҳарчанд ин ниҳод масъули таъмири қубурҳои дохили биноҳои истиқоматӣ нест, вале ба иддаои худашон онҳо супориш гирифтанд ки рӯзҳои сард дар барқарорсозии қубурҳо ба сокинон кӯмак расонанд. 660 қубурҳои обгузори Кумукмухай, 55 адад равакҳояни забистор, 110 адад насосҳои обгар, 364 садамаҳо ва 4530 адад обчимкунакҳое дар дохили ҳавлиё ва чунки рӯбар тайкун таъхунҳо зани якчара онҳо барқарор карданд. дар рӯзҳои сармои шадид сокинон аз манотиқи гуногуни кишвар дар шабакаҳои иҷтимоӣ шикоят мекарданд ки ба мушкили обрасонӣ ва таъмири қубурҳо сари вақт расидагӣ намешавад. айни чунин шикоятҳо аз сӯи сокинони Душанбе низ зиёд ба мушоҳида мерасид. Ой, пушта хуне ҳамсарта дашо тахта кара мебурем, ҳамҷа о мегирем ба бақлашко будако мебиёрам. Ина бо ово ях кадаги тамоман туалето ҳамо буромада дурнои чизо хоно ҳама ҷадиша ина бовар накарда гилемо да берун буроварда мондаги ҳама. Чӣ кунем хунук? намояндагони корхонаи хоҷагии манзилию коммуналӣ мегӯянд, хизматрасонии бахши коммуналии шаҳри Душанбе дар масъулияти онҳо набуда ба маҳаллаҳои берун аз пойтахт ва минтақаҳо хизматрасонӣ мекунанд. сардиҳо дар Тоҷикистон аз рӯзи 11 январ шурӯъ шуда тақрибан 2 ҳафта идома кард.